ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахтеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаш мо мекунем. дӯстон, заминҳо аз шаҳри Душанбе ҳастанд ва хонаҳои тайёр аз 45 000 сомонӣ сар мешаванд. видеонавори моро дӯстон то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин дар кора. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомон 93 дирам. ай шумо хоҳиш мекунем, агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имотон падилиса кунед. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем. якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон хонаи заминӣ аст, ки дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, дар деҳаи Гулбоғ. дар 4 сотиқ замин дар хона кардагӣ тайёрае, ки якта ошхона, ҳоҷатхонашам ҳастае. хонаҳо барак аст, ки ремонтшон миёнае, ки барои зиндагӣ кардан 100%, ки айни ҳол дар инҷа уже зиндагӣ кардесам. бардорон ҷошта об свечам ҳаста, мега бе ягон кам буде, хай гирдошӯида не, ки дар инҷа ҳамсоя уже зиндагӣ кардестанд. фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. ака гуфтагие, ки сум дар курсда ба ҳамин хотир мефурӯшем. кадомитон дӯстон агар харидор бошен, рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар ғозималик дар уялӣ қарор дорад, роҳи свет ай камар, яъне ки лаби роҳи Душанбе Қурғанда қарор дорад. 8 сотиқ заминае, ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае. хонаҳо дар оншон калон ҳастае, ки дӯстон об свечам ҳастае. ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхонашам ҳастае, ки гирди хона маҳкам ҳастае. ҷош ҷои нағзае, гуфтагӯ обшам ҳастае ва свечам бе ягон камбудӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад, яъне ки арзонам мешавад. дар ҳамин ғозималикам агар замин, яъне ки ҳавлиам бошад, алишам мекунем. гуфтагия рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон аст. дӯстон срочна сум зарурае. гуфтагия агар кадомитон харидор бошед, дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша гирен. агар шумо бародарон агар ҳамин хел хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорен, дар номерои имо ватсап рӯй кунед. дар видеои оянда реклама мемонем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад, дар Ленский район, ки лаби роҳи Калонда мешавад. хай дигар маълумотча мегирен. духонака квартира аст, ки дар дуюм ошхона қарор дорад. 37 квадрати метрае, ки об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш балкон қоидавӣ ҳастае. хона бо ремонти миёна таъмин аст, ки барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. дар қарибиш мактаб, мағоза, масҷид, яъне ки саддик, ҳамин хел чизҳо ҳастае. лаби роҳда қарор дорад. нархаш 170 000 сомоние, ки бо савдо ҳам мешавад. ва соҳиб гуфтагӣ вариантҳои алишӣ ҳам дорад. метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. рақамҳошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша гирем. дӯстони азиз, лайкоту намонед, чӣ хонаи замине ки дар кора дар комментария нависен. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз хонаи детажа астае, ки дар наздикии Рӯдакӣ қарор дорад, яъне ки шаҳри Душанбе Фирдавсӣ дохил шудагия саршавии Ленский мешавад. дар 5 сотиқ замин 6 дар хона кардагӣ аст, ки дараш қариб ки ремонтшо 90% тайёр астае. трезаҳош часпондагӣ астае. дӯстон ошхона, ҳоҷатхона ҳам дар дарунаш ҳастае, ки гирдуш маҳкамае. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. дӯстони азиз, хона дар саршавии Навобод гуфтагия хай дигар маълумотша мегирен. бо арзон мекунем. гуфтагия 170 000 сомон. кадомитон агар харидор бошед, метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар 33 микрорайон лаби раҳна қарор дорад. як хонака квартира ҳастае, дар 6 ошхона қарор дорад, ки 50 квадрати метрае, ки метавонед дакомадаян кунеша. об свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон балкон шумо ҳастае. ремонтуш
миёна средня, яъне ки барои зиндагӣ кардан мешавад. Фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ, ки бо варианти алишиам дорад бо мошин. мошинои Pradо, Camry, Lexus ҳамихе мошино катиам алиш мекунем гуфтагия хай болоиш маслиҳат мекунем. рақамошон дар поини видео. дӯстони азиз метавонед дига маълумоти параша гирен. агар шумо такрор шавад ки мошин, хона, квартира, замин чизе ки барои реклама дорен, дар WhatsApp роё кунед. качествоаш баланд меояд, суратош кадоме то ки надошта бошем WhatsApp, дар имо роё кунед, реклама мемонед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ дорем ки дӯстон дар шаҳри Бохтар қарор дорад, дар Қорғонтепа пеши аэропорт, яъне ки питоник мешавад, лаби дайрода қариб ай. обши 2 сотиқ заминае ки 3 дар хона дорад. дари хонааш беҳтарин ремонт кардагӣ астае. ошхона, ҳуҷҷатхона дар даруни хона астае ва пешида навесам дорад барои ҷои мошин мондан ва гирчам маҳкам ай. дӯстон об свечам ҳастае. ошхона, ҳуҷҷатхона ҳамаш кардагӣ ай. нархи хона 200 000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад ва варианти алишиам дорад ки бо квартира аз шаҳри Душанбе бошадааст, болоиш маслиҳат мекунем. кадометон агар харидор бошед ягон вариант доред, ҳамин рақамошон дар поини видео метавонед дига маълумоти пураша гирен. дӯстони азиз, хона бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. марҳамат. ҳафтум, замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ астае ки дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар райони Сино, дар пеши беморхонаи Балхта қарор дорад. обши 6 сотиқ заминае ки 3 тарафаш маҳкам астае, барои хона кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 66 000 сомонӣ. кадоми харидори аниқай бо муомилаам дорад ва якчанд дона дарахтони мевадиҳандаи Навниҳолам шинондагӣ астае. ҷош ҳамвора, об свечам астае, ҳамсоё зиндагӣ кардесиянд. ягон маълумотш фаҳмо набошад дӯстон, ягон хатогӣ бошад, дар ҳамин рақамошон занг занед ва маълумоти 100%-аша айхчон гирен. мо бошад навор давом медиҳем. ҳаштум, квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатимо дӯстон дар шаҳри Турсунзода қарор дорад, ки дар 4 микрорайон. ҷош ҷои беҳтаринае. бардороне ки хоҳиш карда буданд. духонага квартира ҳастае, дар 5 ошона қарор дорад, 54 квадрати метрае. об свет ҳастае, ошхона, ҳуҷҷатхона, кондитсионер ва ҳамаш қоидавие ки дӯстон лифтам дорад. дар наздикиш яъне ки Садиқ, мактаб, Газпром, бозор, магазин, ҳамихел кафе, ҳамихел чизо ҳастае ки дӯстон ҷош ҷои беҳтарина мега соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. хона беҳтарин ремонт, евроремонт кардагӣ ай. кадометон агар харидор бошед арзон ва муомила мекунем гуфтагӣ ай. рақамошон дар поини видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша гирем. лайкотон намонед барои мо ҳамиқа ёрдам, то ки лайкотон намонед видеонавори моро подписа кунед. чӣ хонае ки дар кора нависед, мо албатта мемонем. наҳум, квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад, дар 18 микрорайон, яъне ки лаби роҳ дар қарор дорад, пеши таргови центри Амид гуфтагӣ астае. якхонага квартира астае, дар 8 ошона қарор дорад, 46 квадрати метрае. дикоматагам карда мешавад агар хоҳем. об свеч ҳам астае, ошхона, ҳуҷҷатхона ҳамаш қоидавие ки ремонтуш беҳтарин ай. дар наздикиш ҳамаи маршрутка ҳастае. лифт дорад, кор мекунад. падез ва пеши дом тоза мега, яъне ки нигоҳ мекунанд. ҷош ҷои беҳтаре, дар наздикиш ҳама чӣ ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад, кадоме ки харидори аниқ бошад. дар наздикиш мактаб, мағоза, детский сад ва ҳамихел чизо ҳастае мега, мағоза ҳамаш қоидавӣ. рақамошон дар поини видео. дӯстон бисёр гап намезанем, метавонед ки дигар маълумот шахтон гирем. даҳум, квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ бардорон хоҳиш кардан аз шаҳри Кӯлоб духонагаша дар Шамсиддин Шоҳин қарор дорад, ки дар 10 микрорайон мешавад. бардорон доми 27, кӯчаи 56 мешавад. духонага квартира ҳастае, дар 2 ошона қарор дорад, 50 квадрати метрае.
об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, дутта балкон дорад. Ремонтша беҳтарин дӯстони азиз, дар қарибиш ҳамаи чи ҳастай оби 24 сатаҳи оби шаҳрӣ дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад барое ки кадоми харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар поёни видео дӯстон метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100% аз соҳибшон гирен. хоҳиш карда ки беҳуда занг назананд, кадоме ки харидор бошад ҳавай занг зана маълумоти 100% ба шумо мефаҳмонанд. марҳамат. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ки дар наздикии бозори Хайр гуфтагиай. сехонага квартира ҳастае ки дар 5-ум ошёна қарор дорад. 78 квадрати метре ки метавонед 4 комнатагам кунеша. об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, балкон ҳамаш ҳастае ки ремонти беҳтарин дорад. дар дуруни хона термис, кондитсионер ва мошинкаи либосшӯӣ ҳастае. хона обшин ба ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин ҳастае ки медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. соҳиби хона гуфтаги хона арзанда кадоме ки харидор бошад биан ай пеш квартира бинан бо савдо ҳам мекунем. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гирем. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон инам дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, дар Шамсиддин Шоҳин 42. бардорро бисёр хоҳиш карданд ки ай ҳамин шаҳри Кӯлоб бисёртар монем. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад. 40 квадрати метре, об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон дорад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастае ки ремонти замонавӣ кардагиай. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад, кадоми харидори аниқ бошад. дар наздикиш ҳама чи мактаб, масҷид, ҳамин хел чизҳо ҳастае ки хона чизҳои барои зиндагӣ мекардагиам дорад. рақамҳошон дар поёни видеои бардории азиз метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирен. агар боз ҳам такрор шавад ки шумо ҳам метавонед ки квартира, замин, хона, мошин чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp имо рӯй кунед, мо реклама мемонем. 13 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар ноҳияи Ёбон қарор дорад. дар районша аниқтар маълумотша нагуфтан узри зиёд бо телефон соҳиб шудааст, ман худам мефаҳмонам. якхонага квартира ҳастае ки дар 4-ум ошона қарор дорад. 47 квадрати метре ки метавонед ки дукоматагам кунеш агар хоҳед. об, свет, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастае. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминае ки ремонтуш люксае. срочно фурӯхта мешавад, мега соҳибшон сум дар корае. нархаш 145 000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳошон дар поёни видео дӯстон, агар кадом метавонед харидор бошед метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гирем. 14 квартираи фурӯшӣ. 14 квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар Шоҳмансур 2, яъне ки кӯчаи айнӣ мешавад, жилмастив. духонага квартира ҳастае дӯстон дар 2-ум ошона қарор дорад. 36 квадрати метре ки доми советский. об, свет ҳастае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидави ҳастае. срочно фурӯхта мешавад. хона отоплени, лестница ҳамаш ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ ки бо савдо мешавад. хона дукоматага. дӯстон, агар кадомтон дар кор бошад, рақамҳошон дар поёни видео метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гирем. видеои навро тамошо кунед ва лайкотона дариқ надорем дӯстон. ай шумо ҳамиқа ба мо яъне ки хубӣ ҳастай. лайктона монед ва дар комментария нависед фикротона. 15 квартираи фурӯшӣ. 15 квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар Зарафшон 2, лаби роҳ дай ки духонага квартира ҳастае. дар 14-ум ошона қарор дорад. доми 14 этажаи бардорон. 54 квадрати метре, об, свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, лифт, балкон ҳамаш ҳастае ки хона бо
ремонти нав, яъне ки навастройка ремонти беҳтарин кардагиае. хона бо ҳамаи чизи чорааш, яъне ки ҳастае бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин астае. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад. хоҳиш кардагам ки беҳуда занг назананд, кадоме ки харидори аниқ бошад, дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунанд, ба шумо бештар маълумот чуна мефаҳмонанд. дӯстони азиз, дар ин видеонавар мо 15 эълон доштем, ки пешкаш шумо кардем бардорон. агар шумо квартира, хона, замин чизе ки барои реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсап рӯй кунед. дар видеои оянда реклама мегузорем. то видеои оянда дӯстон, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.